Салом ба ҳама. Хабари серьёзный. Дар Россия ҳамо одамоеро ки қабидан ки ҳамо одамое ки документ тайёр мекарданд. Хулоса ҳама чиза тайёр мекарданд. муҳоҷироне ки дар Москва ва Московский област қарор доранд. Компанияе ки ман ба шумо тавсия метавам, ба ғайр аз оне ки шуморо ба мошинҳои замонавии дорои Wi-Fi бе пул ба границаи Қазоқистон бурда меоранд ва боз ба якчанд қатор мушкилиҳои шумо метавонанд кӯмак кунанд, мисли гирифтани регистратсия, патент, тафтиш кардани запрет ва агар дар роҳ ягон камбудӣ бо гаиё шавад, хиҷон ҳал мекунанд. Албатта бо хоҳиши шумо метавонанд ки шуморо биан айхонатон ва ё ин ки аз стансияи метрои шумо гирифта баранд. Агар 500 рубли скидка хоҳед, айноми канали SM Шарипов салом расонед. Дӯстон, ман дар салом бо шумо аст Муҳаммад Шарипов. Имрӯз гап мезанем дар бораи як мавзӯи муҳим ва баъдаш дар охир, агар ба ёди шумо бошад, ман пеш як конкурс кардагӣ будам барои дастгирии блогерои новичок. Ҳамин конкурс ба анҷом расид. Дорад чанд қадаре ки мисол хоҳишмандон иштирок карданд. Мо мисол каналҳои дастоини боша, агар ман бесплатна бе пул рекламашон мекунам. Ҳамон одамое ки иштирок карданд ва одамое ки каналшон ба талаботи ҳамон конкурс ҷавобгӯ буд, дар ҳамин видео иштирок мекунанд. То охири видеоро тамошо кунем бародаро. Основной мавзӯи ин видео дар бораи як ҳодисае рух метавад ки дар ҳамин Тоҷикистони мо гузаштагиае. Як чанд рӯз пеш як бародар да ман савол дод ки бародар, агар ягон шиноси дошта боше ки дар ягон мадраса, яъне ки шиноси дошта боше ки илми динӣ доштагӣ боша, ба ҳамон як савол буде. Гуфтам чӣ савол? Гуфт ки як дӯсти мо дар як ҳолати ғалтидагие ки занаш ба тарафи шуш мега ки ман худоро қабул намекунам. Яъне ки ҳамин суханои ноҷо мега, мисол нисбати Аллоҳ, яъне ки аммо мазмуни гапш ҳаме ки худоро намепазирида, худоро қабул намекарда ҳамон занак. Ҳамон бародар ба ман гуфт ки ҳамин занак дар кадом ҳолате вақте ки ҳамин зан агар ҳамин гапа бига чӣ гап мешава ва мо як одама пурсидем амалора, ӯ гуфт ки агар зане ки ҳамин хел гап бига, чунин сухана ба забон биёра, яъне ки худоро қабул накуна, як талоқ ҳисоб мешава. Ва агар мард ҳамуро гашта аз нав никоҳ накуна, 3 талоқ ҳисоб мешава. Ва бале бародаро, ман шинос дорам ки на танҳо дар мадраса таҳсил кардагӣ не, дар мадраса мударрис кор мекунад дар яке аз мадрасаҳои Татаристон. Ва бародаро, ҳозир ҳамин саволе ки ҳамин гапе ки ман ба шумо гуфтам, ҳамин савола ман ба ҳамин бародар додам ва ин бародар ба мо ҷавоб гардон. Ҳозир ман ҷавоби ҳаминро мемонам, шумо гӯш кунед. ҳамин савола ҳамин одам мисол хай ҳама мо мефаҳмем ки мисол одаме ки худоро қабул накунад дига чӣ маъне дорад? Худуша хай ҳама медонам. модоме ки шавҳар 3 талоқ надода бошад, ин 3 талоқ намешавад. Талоқ дар дасти шавҳар аст. Ин саволи шуморо мо пурри дида баромадем. Зане ки агар аз ислом рӯй гардонад, талоқаш фосиқ мешавад ё ки не? Муфтӣ Шофеъ Усмонӣ дар китоби ҷавоҳирул фиқҳ қавли уламои Балху Бухоро ва уламои Самарқандро мебиёрад. Муфтӣ чунин менависад ки уламои Балх ва уламои Бухоро дар ин хулоса омаданд ки агар зан аз ислом рӯй гардонад, никоҳаш фасх мешавад. Талоқ не, фасх мешавад. Шавҳар метавонад бозгардад занаш, яъне ки никоҳи нав канад, баъд вай канад, ҷимоъ канад. То никоҳи нав накунад, ҷимоъ кардан мумкин нест. ва уламои Самарқанд мегӯянд ки не, никоҳаш фасх намешавад, никоҳашу дуруст аст. ду вай аст фикри улимои Самарқанд ва улимои Балху Бухоро. Ташаккур бародарҷон барои меҳнатҳои калагитон, барои кофтушуртон раҳмат. Не ки ҳамиҷода мисол мнениёи ду таолим фақат гуфтагиай ва бо мнениёшон бо разние ку иш и гапа мега, иш мега мешава, фасх мешава, иш мега намешава. Дар ҳамин ислом худаш чӣ мега дар ҳамин бора? Ки бо якташ як гапа мега, дигариш и гапи ишам бо на мега. Ки ира чӣ мефаҳмем бад? ҳар як олим вақте ки фатво медиҳад, аввал ки ояти Қуръон нигаҳ мекунад, баъд ҳадиса, баъд фикри уламоро дар ҳамин бора. Барои хотири чӣ ки ду ҷавоб аст, сабаб дорад. Сабабаш ин ки мумкин аммо зан ба ҳамин хотир гуфта бошад ки аз ҳамин мардак ҷудо шавад. Яъне ки нияти зан, вақте зан мепурсад талоқам ти, мард талоқ намедиҳад, баъд зан мегӯяд ки хай ман кофир шудам. Баъд хай калимаи кофирӣ мебурад ки талоқ шавад. Яъне ки агар нияташ ҳамин бошад, мумкин талоқ нашавад. Ба ҳамин хотир, яъне ки вай фикри олимо, яъне ки разногласие аст. Ба ҳамин хотир аст. Ба ҳар чӣ сабаб мешавад. Барои ҳамин мо аввал гуфтем ки ҷавоби мо ин фатво намешавад барои ваё. Бояд ваё ҳар душ мисол рафта пеши як олим, ҷавоби гиран аниқа, ҷавоби аниқа. Мисол олим ҳамҷи мепурсад сабабора ба чӣ сабаб мехоҳӣ гуфта.
ва як чи агар ногуфта нам баъдан мисол ва баъдан бо мо гаштем пурспос кардем ин бародар ба ма пурсид ки мисол сабаб чи буд чи ба хеле гуфтагиҳои мисол бисёр сабабош мояд мумкин боша. Ма гашта буд ай бародаре ки савола даманда буд ма пурсидем ки чи сабаб хати ҳами зана гуфтагиҳои мисол ҷанга ягон кора ягон чи ҳами хе фаҳмида мешавад бародаре ки ҳами оилара да як фарзандшон ай дунё гузаштагӣ будай ба ҳами хотир ҳами занак ҳам хеле мега ки мисол агар ки худо мебуд мисол фарзанди ҷигарбанди моро аз мо намегирифт. И ба фикри ма фикр мекунам ки аз камтар намерасада ба ҳамин сабаби хеле гап мезанад одам барои чи ки ҷондиҳанда ва ҷонгиранда танҳо алло худша яъне ки ҷона худаш метияк кай ки бихоҳам мегира. Ида мо ягон муқобил рафта наметонем ва муқобил рафтанам дар кор нест. Оиди ҳами хабар худтон хулосара барорен ва агар ягон таи шумо хоҳиши бо ҳамин шахсе ки ҷавоб додак ва ҳамин шахсе ки дар мадраса мударрис кор мекунад агар бо ҳамин одам суҳбат кардан бихоҳем яъне ки ё ки ягон савол дошта бошен, и бародар канал дора бародаро, и реклама нестай ба ман муроҷиат кардаги нестай бародар ки канали мара реклама ку. Просто қадиш ҳамсӯҳбатам. Просто ба шумо тавсия метам ки и канале ҳастай ки автораш яъне ки илми динӣ дора. Автораш мударрисай. Мисол як хеле канало, як хел авторо, як хел баъзе каналоро вори ай ҳамсояш намепурса шумо да намега. И бародар айрои китоб гап мезанад, мисол ба ҳадис, ба факт, ба далелош. Марҳамат бародар ссилкаш дар описание ҳастай. Бидроен касе ки хоҳиш дошта бошад тамошо кунен. Ҳар гуна каналои бемаъниро тамошо накунед, худтонро гумроҳ накунед ба дастпои худтон. Ва бародаро пеш аз конкурс сар кардан мехостам як каналро ба шумо муаррифӣ кунам ки ба дастгирии шумо хеле эҳтиёҷ дора. Ҳамин бародар блогери нав астай, ҳаракат кардестай, яъне ки видеош авторский, ай худаш видео мекунад дар каналаш мепартоя. Марҳамат бародаро ссилкаш дар описание астай. Бидроен тамошо кунен, махбул шид, подписаться кунен. Бестер аз Африка. Ман имрӯз хостаамтар бораи одамҳое ки ба рекорди Гиннес дохил шудаанд суҳбат намоям. Ва мегзарем бародаро ба конкурс. Чӣ хеле ки ман дар ҳамун конкурс шартоша гуфтагӣ будам. Дар конкурс ҳамун каналҳои иштирок мекунанд ки каналҳо авторский боша, яъне ки худшон видео кунанд. Мисол шарт нестае ки ранг ман мисол худта снимат кунӣ. Метавонӣ ки мисол ягон факт, ягон чира гап зани, ай пишти ҳамун видео ё ки ҳамун сурат овозат боша, ё ки хай худат бошӣ. Ҳамин чӣ хел набоша худат бошӣ. Яъне ки видеора целиком як канали дига скачат кунӣ дар канали худат партой, и авторский намешавад. И хеле одам блогер ҳисоб намешавад. Мумкин е яъне ки як видеора, кусоки як видеора як канал мегирӣ, дар каналат мисол мепартои худат мисол нама гап задестам, кусоки видеора мемонам, дар бораи ҳамун видео гап мезанам, ҳамун видеора обсуждат мекунам. И авторский ҳисоб мешавад, и авторский видеои ман ҳисоб мешавад. Яъне ки ман видеора худша холи намондам, дар бораи ҳамун видео ман гап задестам. И ҳам авторский ҳисоб мешавад. Видеое ки авторский ҳисоб намешавад ва ба қонуни YouTube мумкин нестай ҳамин кор. Ҳамин намудое ки шумо просто скачат мекунед аяҷо, номи канали худтона дар аввали видео мемонед, интрои худтонаву дар охириш менависем подписаться ку. Видео айкен куҷо гирифтагиа. Анау дузди ҳисоб мешавад бародаро. И кор мумкин нестай. Ва и хеле каналоро ма дастгирӣ ҳам намекунем, муроҷиат ҳам накунем. Ҳамин 6 канале ки ман имрӯз дар бораш гап мезанам, конкурс дар бурд карданигиан. Ва бародаро ҷои якум, дуюм, сеюм хеле намемонем, фақат аяла ма гап мезанам. Случайная порядка, короче, ман ҳамин каналои ҳамин одаморо скриншот кардагием. Суратошон чӣ хеле ки барои аяла ҳам хеле гуфтан мегирем. Дар ҷои якум мебарои сурат Рамазон Тиҷи. ина қадари моҳияй калоноша паат турқатенги. Салом дӯстон, имрӯз як замини фурӯширо дастрас кардем, хостем пешниҳоди шумо кунем. Дуюм андеша. салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату бародарони аҳли. мардум кӯшиш карда истода сафар кунанд то Сеюм Мафия 2 Рӯзобод Сити. Чорум Усто Умед.
это панҷум салам тҷк. Салом ба ҳама. Хабари серьёзный. Дар Россия ҳамон одамоеро ки қабиданд, ки ҳамон одамое ки документ тайёр мекарданд, хулоса ҳама чиза тайёр мекарданд. шашум бӯстони саъдӣ. خداوند یکتا از کانال ملک کولاب با میوخه چون درک ندارن که در همین کنکورس در همین ویدیو در همین توپ غلطیدگی هم و در همین ویدیو یک سورپرایز میشه و اینترستینگی جای هم در همین بارداره که آدمایی که ما در همین توپ دعوت کردگیم در ویدیوهای بلاگرای دیگری که زیدی ما ویدیو کردگیم در تای همون ویدیوهای همو در اومدگی عمود احسن نویسندگیم و باز در تای کامنت‌های ویدیوهای ما هم با گپای ساز مینویسن و در دشمنای ما هم گپی ساز مینویسن. در ما هم با در کنکورس ما اشتراک کردگیم و ما همون آدما را در همین توپ دعوت کردم. برای چی؟ برای که ما کار ندارم که او چیکار میکنه، زیدی مای پروتفی مای پشتی ما گپ میزنه، چیکار میکنه نمیکنه. ما کنکورس داشتم، در کنکورس اشتراک کرد، условия کنکورس در требованиهای условия کنکورس در کانالش توری میگیره. مرحمت برادرم در توپ دعوتش کردم. ما یک ویدیو کردم بود برادرم، ما قرض ویدیوگی خما میکنم، چه خیلی که وعده دادم کنکورس در اشتراک کنین، ما دستگیریتون میکنم، اشتراک کردن دستگیریشون میکنم. خیلی که اوسش کاری خودشون مثلا پشتی ما گپ میزنن، زیدی ما گپ میزنن، دشمنی ما کارشون ندارم. همه میگم که برای کار. و برادرها در آخر به همه بلاگرای نویچوک یک گپ گفتنی ما، یک چند سویتی کوتاهک. آدمای میگن که برای پیش رفتن بلاگر برای چی کردن реклама дар кора. бале реклама хубе, реклама яъне як аз дикас шуморо мебинад, камтарак шумо талчок мешава ай реклама. Не ки вақте ки мегӯянд ки барои оне ки канал пеш барава одам бояд реклама кунад, не бародарои хатое. барои оне ки канал бояд пеш барава видео кунӣ бояд, видеои ҷолиб ба качества тоза, монтажи соз, овози соз, видеои тоза, як видеое ки ба як аз дар кор бошад. вақте ки одам тамошо кард видеои ту маъқул шид, падалица мекуна, рафиқи дигаршта ӯ тамошо мекуна, ӯ подписатся мекуна, ҳам хеле ҷамъ мекунӣ. Не ин ки реклама. успехи блогерӣ дар реклама нест бародаро, дар видеои качествение. ва ягон вақт баробар ва ягон вақт бовар накунед ки як хеле дибило шуморо мегӯяд ки реклама, ая реклама дар канали шумо 4-5 ҳазор подписчик мерава. Не бародаро, именно ами ма блогерои худмона пас намезанам. Не ки ами ягон канали блогерои худмон нестае ки агар ягон тайтра реклама кунад шумо ай рекламаи ҳаму 5 ҳазор подписчик бигирен. qozi ҳамин гапа ҳамаи блогерои тоҷика бугу беғарза як баё бош, дигарош мегӯяд ки ҳо ай реклама ҳеҷ вақта 5 ҳазор подписчик намегирӣ. ин статистика ай бародаро. барои чӣ? барое ки ман худам блогерам, ман худам медонам ки мисол чанд қадар просмотр, чанд қадар чӣ меёрад. видеое ки 100 чанд ҳазор просмотр мегирад, 2000 подписчик меёрад. дар блогера худаш чӣ хеле ки дар ҳамун видеое ки дар блогера худаш 2000 подписчик меёрад, агар шуморо реклама кунад, у видео шумо да 5000 подписчик меёрад. боёбое ки реклама мекунанд, худшон видеошон 1000 просмотр, 2000 просмотр мегирад, воима дар осмон ки 5000 реклама ма канали шумо да 5000 подписчик меёрад. Не бародаро, фақат видео кунед, качественни видео кунед барои каналтон пеш рафтан. ҳама да барор. ва дар охири як гап фаромӯш накунам ки бародарон дар комментариҳо нанависен ки дама обуна шав. ин ба шумо ягон фоида намеёрад. ҳамун одаме дар шумо обуна мешавад ки шумо дар ӯ обуна мешавед ва ӯ одам видеои шуморо тамошо намекунад. нанависен обуна шав, вақти хитонат тратид накунед. ӯ вақте ки шумо менависен дама обуна шав, ӯ вақта ай уда ай хеле кор кардан да фикр кунед ки
چی ویدیو کنیم، چی نمود ویدیو کنیم که کانالمون پیش بره. بخیزن ای پای ویدیو کنیشین. سلامت باشین، در پناه خدا باشین. خدا نگهبان همه ما و شما باشه. بلاگرای نو ده برار